ассалому алайкум подписчикони азиз, дар навори имрӯза барои шумоён 19 сар барраҳои хисория барои шумо мана пешниҳод мекунем. Ҳама касе як лайкамонтон, агар меҳмон боштон, агар обязательно каналро подписаться кунтон, видеороликҳои мои подрезаги нонтон. Агар баррахар одамон бошад, агар марамат барро наздик рафта дида баъдан харидор кунтон, эҷа через WhatsApp харидор кунтон мешавад. Ҳамаги 19 сар барраи фурӯшӣ, 9 таш қошқор барра, 10 та дигараш солуқ барра. Ҳамаша хурду хӯрокаш саломатиш беҳтарин. Айни ҳол ягон хел камбудиш нест. Касоне ки харидори ҷазма бошад, агар ҳамин территорияи Хуҷанд тамошо кардосик бошад, агар дастафкаш ройгон ай бесплатни дастафка карда мешавад. Фақат территорияи Хуҷанд дастафкаш бесплатни. Агар ки шумо тарафои Душанбе тамошо кардосик бошад, агар мана қати соҳибаш муомила мекунтон масъалаи дастафкаше. Ҳамаша мана хурду хӯрокаш ҳама тарафаш навор гифтем, пешаш қафош навор гифтем. Нархаш дастрас достон азиз. Тамошо кунтон, агар боз агар маъқул бошад, агар харидор намоитон. 17 таш сиёҳ барра, тутта дигараш кабуд барра, ҳадуш дугойник дӯстон азиз. Ҳамаш барраҳои хисори тоза мана. Касоне ки харидор ҷазманда бо наздик рафта мебинтон. Ҳамаш думбадор барои мол кардан беҳтарин гӯсфандо. Нархаш дастрас самиглавне. Тамошо кунтон, агар маъқул бошад, агар мана харидор менамоитон. Ин апуштош мана ҳамаш гӯсфандо думбадор калон гӯсфандо. Инои синни солаш 3 моҳ гузаштаги ҳамин хел барраҳо хулас калон. Ҳамаш калон барраҳо. Хуб, мегзорем масъалаи нарху навош. Ба нарху навош 1480 сомонӣ боз камутун муомила дорад. Касоне ки харидори ҷазман бошад, агар бо муомилаи хушрӯям дорад. Мана ҳамаги 19 сар барра бо нархи 1480 сомонӣ ҳар як донаш. Ино оптон фурӯхта мешавад. Касоне ки оптон харидор бошад, агар занг зада харидор намоитон. Агар ки мо дата мегирем гӯйтон, агар аку мана аку бошад, агар тақсим карда гиртон.